салом ба ҳама, боз як барномаи нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шумо дар он хел сайта нишон медиҳад, дар инҷо установид ва открыть в приложении Google Play нишон додагиаст. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем, барномаро дар Play Market нишон медиҳад, установка мекунем барномаро мекушоем, менюро интихоб мекунем, дар рости дарахт як бор дар экран зер мекунем, дар ҷои Get нависагиаст, агар Get-а интихоб кунем бозӣ сар мешавад ва стрелкаи сабза агар аз тарафи дасти рост интихоб кунем, дар инҷа дарахтҳоро нишон додагиаст, ки мо дарахтҳоро метавонем бихарем. Барои дарахта харидан Buy интихоб мекунем ва дарахта мехарем ва чанд қадаре ки дарахт қимматтар бошад, ҳамон қадар ба мо бисёртар фоида мерасонад. ва ман Get-а интихоб мекунам, дар инҷа Play Alone нависагиаст ва Plan with Friends. Агар ба силкаи шумо ягон кас регистратсия кардагӣ бошад, Plan with Friends-а интихоб мекунед, дар инҷа шумо метавонед пул бисёртар кор кунед. ва ози ман ягон кас ба силкаи ман регистратсия кардагӣ нестам, ман Get-а интихоб мекунам, Play Alone-а интихоб мекунам. Мо дар реклама нишон медиҳад, аз тарафи дасти рост рекламаро маҳкам мекунем ва Play Ad агар мо интихоб кунем, мо дар реклама нишон медиҳад ва пулкоркунӣмон зиёдтар мешавад. Cancel-а интихоб мекунам, сраза бозӣ сар мешавад, дар инҷа 5 дақиқа мо вақт дорем. Ҳамин хел телефонро дар ягон ҷо мемонем, 5 дақиқа худаш ба таври автоматӣ телефон пулкор кардан мегирад ва ҳамин хел давом додан мегирем пулкоркунӣмонро. Ман Cancel-а интихоб мекунам, дар боло аз тарафи дасти чап балансмонро нишон додагиаст ва баршида бошад тангоиро нишон додагиаст, ки бо воситаи танга мо метавонем дарахт бихарем. ё Garden-а интихоб мекунем, дар инҷа нишон додагиаст, ки дар кадом рӯзҳо мо чанд қадар пул кор кардагем, ҳамаша дар инҷа нишон додагиаст. Дар боло бошад аз тарафи дасти рост солша нишон додагиаст ва поёнда бошад ҳафтаҳоша нишон додагиаст. Click for Rewards-а интихоб мекунем, дар инҷа мо видео тамошо мекунем ва пул кор мекунем. Барои видео тамошо кардан Watch-а интихоб мекунем, мо дар видео нишон медиҳад, зад мекунем, ки таймериш буд шавад, аз тарафи дасти рост маҳкам мекунем рекламаро ва ин ҳама 230 танга кор кардем. Мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ, дар инҷа бошад мо барномаҳоро установка мекунем ва пул кор мекунем. Take Offers-а интихоб мекунем, агар дар инҷа барномаҳо тамом шуд, мо дар инҷа бо Take Offers барномаҳоро нишон медиҳад, дар инҷа барномаҳо бозиҳо ҳастанд, установка мекунем, пул кор мекунем. Survey Offers-а интихоб мекунем, дар инҷа дар саволҳо ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. Our Offers-а интихоб мекунем, дар инҷа бозӣ ва барномаҳо ҳастанд, ки ҳар як бозӣ ё ки барномаеро мо установка кардем, 5 дақиқа истифода бурдем, 2000 танга кор мекунем. Поёнда бошад видеои YouTube-а нишон додагиаст, YouTube-а яча интихоб мекунем ва ҳар як видеоере ки мо тамошо кардем 2000 танга кор мекунем. Дар поён бошад Start Offer Win-а интихоб мекунем, видеоро дар YouTube нишон медиҳад, видеоро тамошо мекунем ва ин омада сообщение омад, яъне пул дар баланси мо гузаштааст. Ва бо меоем дар барномаи худмон, аз тарафи дасти чап болои рақами 1 дар галочка нишон дод, ки маънеро дорад, ки пул дар баланси мо гузаштааст. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ, дар инҷа силкаро мо дӯстонмон роӣ мекунем, пул кор мекунем. Барои силкаро копировать кардан, Copy Link-а интихоб мекунем, силка копировать мешавад. Ҳар касе ки ба силкаи мо регистратсия мекунад, аз ин барнома пул гирифт, 2 сент кор мекунем ва 10% дига кор мекунем. Барои пуломона гирифтан знаки долларро интихоб мекунем, дар инҷа кашлокҳоро нишон медиҳад, ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Gcash, Dana Cash, Advocash, Amazon, PayPal, Perfect Money ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷои дастем метавонем пуломона бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.